Салом алейкум ба ҳама. Мувофиқатоварӣ. Мувофиқатро муайян намоед. АС Б5 СД Д1. Мувофиқатро муайян намоед. АС БД С1 Д5. Мувофиқатро муайян намоед. А1 БД С4 Д5. Мувофиқатро муайян намоед. АС Б4 СД Д5. Мувофиқатро муайян намоед. А4 БД С1 Д5. Мувофиқатро муайян намоед. А1 Б5 СД Д3. Мувофиқатро муайян намоед. А4 Б3 С5 ДД. мувофиқатро муайян намоед. АД Б5 С4 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А1 БД С3 Д5. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б1 С3 ДД. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б3 С1 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б1 С3 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А4 БД С1 Д3. мувофиқатро муайян намоед. АД Б1 С4 Д3. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б3 СД Д1. мувофиқатро муайян намоед. АД Б3 С5 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А1 Б3 С5 ДД. мувофиқатро муайян намоед. А1 Б5 СД Д3. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б3 С4 Д1. мувофиқатро муайян намоед. АД Б5 С1 Д3. мувофиқатро муайян намоед. АС Б5 СД Д4. мувофиқатро муайян намоед. АС Б4 СД Д5. мувофиқатро муайян намоед. АС Б5 С4 ДД. мувофиқатро муайян намоед. АС Б5 С4 ДД. мувофиқатро муайян намоед. АД Б3 С1 Д5. мувофиқатро муайян намоед. АД Б4 С5 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А1 Б3 СД Д5. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б5 СД Д4. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б1 СД Д3. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б3 СД Д5. мувофиқатро муайян намоед. АС Б4 С5 Д1. мувофиқатро муайян намоед. АД Б1 С3 Д5. мувофиқатро муайян намоед. А1 Б4 С3 ДД. мувофиқатро муайян намоед. АД Б3 С1 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А1 Б5 С3 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А4 БД С1 Д5.
موافقت رو معاین نمایید. A5 B1 S3 D4 موافقت رو معاین نمایید. A5 B1 S2 D3 موافقت رو معاین نمایید. A1 B4 S2 D3 موافقت رو معاین نمایید. A2 B4 S5 D1 موافقت رو معاین نمایید. A4 B3 S1 D5 موافقت رو معاین نمایید. A4 B5 S1 D2 موافقت مفهوم و ساحه حقوق رو معاین نمایید. A3 B2 S4 D1 موافقت رو معاین نمایید. A5 B1 S2 D3 موافقت رو معاین نمایید. A4 B5 S3 D2 موافقت رو معاین نمایید. A5 B1 S3 D4 موافقت رو معاین نمایید. A5 B4 S1 D3 موافقت رو معاین نمایید. A2 B1 S5 D3 موافقت رو معاین نمایید. A1 B5 S2 D3 موافقت رو معاین نمایید. A5 B1 S3 D2 موافقت رو معاین نمایید. A2 B3 S5 D4 موافقت رو معاین نمایید. A1 B2 S5 D3 موافقت رو معاین نمایید. A4 B5 S2 D3 موافقت رو معاین نمایید. A2 B3 S4 D1 موافقت رو معاین نمایید. A5 B2 S4 D3 موافقت رو معاین نمایید. A4 B1 S5 D2 موافقت رو معاین نمایید. A2 B1 S4 D3 موافقت رو معاین نمایید. A2 B3 S4 D1 موافقت رو معاین نمایید. A2 B1 S4 D5 موافقت رو معاین نمایید. A1 B2 S4 D5 موافقت رو معاین نمایید. A2 B1 S5 D3 موافقت رو معاین نمایید. A1 B4 S2 D5 موافقت رو معاین نمایید. A4 B5 S3 D2 موافقت رو معاین نمایید. A4 B5 S1 D3 موافقت رو معاین نمایید. A1 B3 S4 D2 موافقت رو معاین نمایید. A4 B1 S3 D5 موافقت رو معاین نمایید. A1 B3 S2 D4 موافقت رو معاین نمایید. A2 B5 S3 D1 موافقت رو معاین نمایید. A5 B1 S4 D2 موافقت رو معاین نمایید. A3 B5 S1 D2 موافقت رو معاین نمایید. A4 B2 S3 D5 موافقت رو معاین نمایید. A5
B3 S2 D1 мувофиқатро муайян намоед. A5 B2 S3 D1 мувофиқатро муайян намоед. A5 B4 S3 D1 мувофиқатро муайян намоед. A4 B2 S5 D3 мувофиқатро муайян намоед. A5 B4 S3 D1 мувофиқатро муайян намоед. A2 B1 S4 D3 мувофиқатро муайян намоед. A1 B4 S2 D3 мувофиқатро муайян намоед. A5 B1 S2 D4 намунаи субтести ҳуқуқ, яъне ки дар имтиҳон ба монанди ин варақ аз ҳуқуқ меояд, ки дар ин ҷо опши 20 дона тест меояду 5 дона мувофиқа меояд, ки ба шумо як сиёҳнавису як варақаи сурх медиҳанд. Китобчааш сиёҳнавис сурхаш бошад, асос мебошад, ки он сурхро шумо месупоред. биё ҳамин инҳоро мегузарем. Қарор ва фармони санадҳои кадом мақомоти давлатианд? ҳукумат. Салоҳияти президентро муайян намоед. раиси бонки миллиро таъин ва озод менамояд. кадом мақомоти давлатӣ ҳуқуқи падару модарро барқарор менамояд? суд. муносибатҳои шахсии ғайримолумулкӣ бо молу мулк алоқамандро муайян намоед. навоварӣ. кадом санади меъёрии ҳуқуқи муносибатҳои муҳими ҷамъиятиро ба танзим медарорад, ки мавзӯи танзим ва тартиби қабули он дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шудааст? қонуни конститутсионӣ. ҳолате ки ҷиноят будани кирдорро истисно мекунад. мудофиаи зарурӣ. дар кадом ҳолат фаъолияти субъектҳои фаъолияти соҳибкорӣ ихтиёран барҳам дода мешавад? гузаштани муҳлате ки шахси ҳуқуқӣ ба ҳамин муҳлат таъсис дода шудааст, андозаи алимент барои 5 фарзанд чӣ қадар метавонад муқаррар шавад? нисфи музди меҳнат. кадом амал ҷиноят эътироф мешавад? ифшои сирри давлатӣ. шахсро аз чандсолагӣ барои нобуд кардани ҳайвоноту набототи нодир ба ҷавобгарии маъмурӣ кашидан мумкин аст? 16-солагӣ. дар Конститутсияи кадом давлат бори аввал ҳуқуқу озодиҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ инъикос ёфта буд? ИҷСС. кадом ҳуқуқ ва озодиҳои инсон дар вазъияти фавқулода метавонад маҳдуд гардад? таъмили ба маҳрамияти мукотибот ва гуфтугӯҳои телефонӣ. 6 ноябр кадом ид дар Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад? рӯзи Конститутсия. фаъолияти комиссияи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таъмин намудани иҷрои ӯҳдадориҳои байналмилалӣ дар соҳаи ҳуқуқҳои инсон ба кадом механизми ҳифзи ҳуқуқи инсон дохил мешавад? маъмурӣ. механизми маъмурии ҳифзи ҳуқуқҳои инсонро муайян намоед. прокуратура. муҳоҷирати мавсимиро муайян намоед. ҷойвазкунӣ дар давраҳои муайяни сол. суди салоҳияташ умумиро муайян намоед. суди ноҳиявӣ. апатрид дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз кадом ҳуқуқ маҳрум аст? ҳуқуқи иштирок дар интихобот. агар дар оила яке аз аъзои он ба зӯроварӣ дучор гардад, ӯ бояд ба кадом мақомот муроҷиат намояд? мақомоти корҳои дохилӣ. барои кадом навъи ҷиноят ноболиғ аз 14-солагӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад? куштор. мувофиқатро муайян намоед. A2 B3 S5 D1 мувофиқатро муайян намоед. A5 B4 S3 D1 мувофиқатро муайян намоед.
А5 Б1 С3 Д2. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б2 С1 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б1 С2 Д4. хайр дӯстон, аз фанни ҳуқуқ ҳам ба анҷом расид. аз шумо муваффақият хоҳонам, ки имтиҳонро хубтар супоред, гузаред ва соҳиби ягон вазифаи юристӣ, прокуратура, амният, адвокат, суди олӣ ва дигар чизҳоро хоҳонам. дар канал аз дигар фанҳоам вуҷуд дорад. дар плейлист Маркази Миллии Тестӣ. Хайр, то боздид.